салому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои канали мо. мана имрӯз рӯзи ифтитоҳи асфалрезии роҳи Зарафшон будааст. албатта фурсат даст надод барои мо ки дар он ҷо иштирок кунем ва яке аз бародарон аз он кас дархост кардем ки барои мо андаке ҳам бошад дар рафти анаму кори асфалткунӣ барои мо як-ду наворе бигиранд, то ин ки ман барои шумо дӯстон бисёр аз ман хоҳиш кардед ки як видео кун дар вақти асфалт кардан. иншоалло бо даст ҷаваб ман ҳатман дар рафти кор худам рафта бо як навори дигар мегирам, лекин ҳозираш барои шумо андаке ҳам буд як навори кӯтоҳаке карда мегузарам ки то ин ки шумо ҳам аз ҳолу аҳволи имрӯзаи ҳамон роҳ хабардор бошед. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад ҳатман, агар обуна нашуда бошед обуна шавед, обуна шудагӣ бошад бар зери видео як лайк гузоред ки то ин ки видеои моро бо пурбинандатар гардад. воқеъ сарбаланду хонобод бошед ва ин роҳи Зарафшон оғози асфалташ имрӯз 14 июн соли 2022. албатта бо ифтитоҳи раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода имрӯз роҳа ифтитоҳшо кушоданд. салому алайкум дӯстон. ина имрӯз 14 июн бо ташаббуси раиси вилоят имрӯз сохтмони роҳ асфалткуша шуд. ана чунон ки дида шудааст мошинҳо кор кардан аллакай 4-5 метри роҳ асфалткуш шуд бо баландии 3-4 сантиметр, пахмонаи 6 метр. мана ин даламо асфалт ҳамаш асфалт шурӯи асфалт вақт асфалт оғоз мегардад. мо ҳокими ноҳилият рӯзда дорем осарғай биёд ман асфалт кунад шахси воқеӣ албатта асфалт кунад. ой аҳмад дар ютуб мебирои Very well.